ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ветерани UFC ҷангвари вазни сабук Тони Элкукуй Фергюсон оиди рақиби дар пеш истодааш Педи Пимблет фикрҳояшро баён кард. аз Педи ягон шикоят надорум. ӯ ҷангвари хуб менамояд. зарбазании ӯ хуб аст, аммо гӯштини ӯ боз ҳам хубтар аст. ман бо ҷангварони хориҷӣ ҷангиданро дӯст медорам. ин чиз ба ман писанд аст. барои ҳамин ман бо Ҳабиб ҷангидан мехостум ва ин муҳорибаро талаб мекардам. ҳамчунин муҳориба зидди Конор Макгрегор ва ҳозир ман ба ин ҳадафи худ наздикам. дарҳол баъди муҳориба бо Пимблет мо ба сари Макгрегор меравем ба шарте ки ӯ розӣ шавад ва корҳои худро бо USADA ҳал кунад, гуфтааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Тони Фергюсон ва Педи Пимблет рӯзи 18 декабр дар турнири UFC 296 ба нақша гирифта шудааст. айни замон Фергюсон 6 мағлубияти пайдарҳам дорад, а Пимблет боша 6 ғалабаи пайдарҳам дорад. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев дар суханҳои Чарлз Оливера ҷавоб дод. чанд рӯз пеш Оливера дар интервю бо журналисти ESPN оиди реваншаш бо Махачев чунин суханҳо гуфта буд. ма фикр мекунам ки реванш дар Абудаби аз рӯи адолат нест, аммо ин бозии мо ҳамин гуна аст. ӯ чемпион аст, барои ҳамин сухани ӯ маънои ҳалшаванда дорад. аммо ман барои камарбанди худ мерам ва барои ман фарқ надорад ки ба куҷо. дар 12 сол дар ин бозӣ ман ҳамаи қоидаҳоро ёд гирифтам, гуфта буд Оливера ва шаби гузашта Махачев ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. чарлз, ман хоҳиш кардам ки ин муҳориба тобистонӣ дар Амрико гузара, аммо UFC дигар нақшаҳо доранд. ман ҳам ба монанди ту ҷангвари UFC-ам ва ягон вақт шартҳои худро мондагӣ нестам. куҷое ки онҳо пешниҳод карданд дар ҳамон ҷо муҳориба гузаронидагиам. муҳорибаи охирони ман дар Австралия гузашт, дар пушти хонаи рақиб. аз ҳамин сабаб ҳамаи ин суханҳое ки ту гуфта истодаи ягон маъно надоранд, навиштааст чемпион. ва дӯстон, дар ҳақиқат Махачев чанд маротиба дар интервюҳои худ гуфт ки муҳорибаи навбатии худро дар Амрико гузаронидан мехоҳад, чунки дар он ҷо аз намоиши пулӣ фоиз гирифта метавонад. аммо UFC ӯро дар Абудаби дидан мехостанд ва реванши онҳоро дар ҳамон ҷо таъин карданд. ҳамчунин ногуфта намонад ки якум муҳорибаи онҳо низ дар Абудаби гузашта буд. варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов шаби гузашта ба Абудаби барои идомаи тамринҳо ва омодагиаш барои муҳориба сафар кард ва айни замон Наимов дар Абудаби дар зали Ҳабиб ҷим тамрин карда истодааст. аз ин чиз худи варзигар хабар дод. ӯ дар саҳифаи иҷтимоии худ акс ва навори худро аз ин зал нашр кард. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов дуюм муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC аллакай рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 мегузаронад ки рақиби ӯ ҷангвари сахти вазни 66 кг Натаниел Вуд мешавад. ҳамчунин дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров баромад мекунад ки рақиби ӯ Саид Нурмагомедов мешавад ва муҳорибаи онҳо дар вазни 61 кг мегузарад. айни замон Муин Ғафуров тамринҳои худро дар Тоҷикистон гузаронида истодааст. мо ба Муҳаммад ва Муин омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем ва муҳорибаи онҳоро бесаброна интизорем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед ва боз касоне ки аз мо чипта мехаранд визҳояшонро бепул тафтиш мекунем. сафари худро бо авиакассаи Паҳлавон боз ҳам осонтар кунед.